бисмиллаҳи роҳмани роҳим. имрӯза мавзӯи мо чун аз пешина фарқият дорад, агарчи камтар мавзӯи пурра қиссаи як ҳаёт набошад ҳам, бинед дар таърих ё дар ҳаёти шайхони гузашта саволҳое ба вуҷуд меомаданд, ки аз ҷавобаш саволдиҳанда худ ба ҳайрат мемонд. мо низ тасмим гирифтем, ки як ҳамин гуна савол ва ҷавобҳоро, ки бузургони мо дар таърих гуфта гузоштанд, ба шумо низ пешниҳод кунем. яке аз амон саволро имрӯз нақл хоҳем кард. воқеаи онро, ин воқеа бо Иёз ибн Муовия ба вуҷуд омадааст. Иёз дар давраи халиф амиралмуъминин Умар ибни Абдулазиз қозии шаҳри Басра буд, яъне қозии тамоми хилофат буд дар пойтахт. таъин шудани қозии ӯ худ як қиссаи аҷиб аст. иншоаллоҳ агар худованд сабру матонат ва қувватамон диҳад, онро хоҳем нақл кард дар мавзӯъҳои дигар. таърихчиён мегӯянд, Иёс вақте хурд буд, наврас буд, дар назди як яҳудие таълим мегирифт, таълими илми дунявӣ. дар ҳамон ҷо он яҳудӣ, устоди Иёс буд, ба хонандагон савол дод, ки мана дар китоби мусалмонҳо омадааст, ки дар биҳишт инсоният он чизеро ки истеъмол мекунад, хӯрок истеъмол мекунад, ё он чизе ки худованд барояшон медиҳад дар он ҷо истеъмол мекунанд, ҳеҷ майл ба ҳоҷати онҳо намемонад. яъне онҳо он чизеро ки хӯрданд берун намекунанд. чӣ хел ба ин бовар кардан мумкин аст? гуфта ба хонандагон ин савола дод. яъне дар биҳишт биҳиштиҳо хӯрок мехӯранд, аммо ба баровардани он ҳоҷат намемонад, яъне ба ҳоҷатхона намераванд. яъне ин чӣ хел аст? чӣ гуна ба ин бовар? Иёс дар ҳамон давра хурд буд, кӯчак буд. аз ҷояш хесту ҳамин саволро бар шакли дигар ба худи устод дод ва гуфт: муҳтарам устод, шумо хӯрок мехӯред? гуфт: бале. ҳамин хӯрок ки мехӯред, қисмаш бар бадани шумо мемонад? яъне ки як қисми он бар бадани шумо ҳал мешавад, ҳазм мешавад, ба хун мубаддал мешавад, ки тавассути хун ба дигар ҳуҷайраҳо мерад. ҳамин дар бадани шумо мешавад як қисми хӯрок ва як қисми дигар он берун баромада меравад. устод гуфт: бале. агар дар ин дунё нисфи хӯрдаам он ҳазм шавад ва нисфи дигараш ба берун барояд, чӣ гуна бовар накард, ки дар он дунё ҳамаи хӯрдагимон ҳазм мешуда бошад? ва ин чӣ гуна бовар накард? дар он ҷо он чизе ки мехӯред, ҳамаш бар бадани шумо ҳазм мешавад ва ба дигар ба ҳоҷаткунӣ ҳоҷат намемонад. баъд аз ин ҷавоб устод гуфт: ту балоча, бо мана ҳайрон мондиа. гуфт: хулас, дар биҳишт инсонҳо ба он чизе ки дар дунё машаққат дорад, ин гуна машаққат дар он ҷо намешавад, ҳоҷат намемонад. худованд ҳамаи онро пурра, ба забони имрӯзаи компютерӣ гӯем, моделированӣ кардааст. худо кунад, ки тамошобинони азиз аз зумраи он бандагон бошед ва боқӣ дар амони Аллоҳ.